ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Кадоме ки мехоҳад фасадша ремонт мекуна, инам хеле ки тамошо кардастед. Ҳамин шубае ки мақсад сафед гаранти качества ҳама 100% ҷавобгӯ ҳастем. Баъд ҳамин углошта рисунка гирди-дар трезашта барои чӣ качества мегӯям, болои шикатур дабзанед 100% гаранти качества хуб қатим. Мақсад ки зада месупоримша киҷоида задагием дар болои шикатур задагием 100% гаранти додагием. Мақсад ки агар ки бихоҳем ки хеле уротуроптен инам ватсапи болои экран будагида муроҷиат бикунем. Инами шубое ки тамошо кардастед наила осуратош рафтастед. Мақсад углаш ҳар хел меша, гирди дар трезашам ҳар хел меша. Ира хитон вибур мекунем, мо пешниҳод мекунем. Масъалаи нархи наошна квадратша 15 сум то 20 сомон азадесем. Смотря чанд квадрат дорӣ. Квадратурат бисёр боша, мақсад ки 800 поён боша, 18-20, 800 боло боша, ай 15-16-17 хел нархҳо. Маҳсулот ай хидмон маслиҳат мекунем, бихоҳед маҳсулота хитон бихарем. Масъалаи маҳсулотишда маслиҳат мекунем. Шуба ай крошка типа крошка меояд, ай крошка ай травертинда качествои баланд дора, гаранти баланд дора. Ба хотире ки ҳамин крошкара чунрода дидем ки чӣ хеле шидагия, чӣ хел хеста, чӣ хел нахеста. Травертина ҳисоби мақсад намин нам ҳисоби шура хестагиоша дидем. И як чизе ҳаста ки ҳамин шура набошад, ҳамони ҳамин хела якова и качествоаш бо хубтара. Ина рисункаи гирди дар трезара дидестин, ҳар света хитон вибур мекунад. Рисункаи на треза простой мехоҳем, мақсад рисунка чӣ хеле ки бихоҳем. И баъд анабад як чизи дига ки кадоме ки мақсад ҳамин кора кардани ҳамин фасадша ремонт кардани ҳамон занг мезанад. Кадоме ки савол доред дар комментария бинависед, ҷавобшам мегирем. Мақсад ки беҳуда занг назанед, мо зайн метаҳем, кор даҳем, ҷавоб дода наметавонем. Баъд сиёсат мекунем ки номер мемонед, ватсап мемонед, ҷавоб наметаҳем. Фақат бинависед галасовое ки ҷавобша ҳатман роӣ мекунем. На бо стойкорам бибинед, гирди дар трезора рисункорам бибинед. Ҳар он чизе ки худи хонадор мехоҳад ҳам хел мекунем, месупоримша. Шуба фасад гаранти 100%. маҳсулотишда маслиҳат мекунем. бихоҳем хитон бихарем, бихоҳем ай хидмат мешавад. иш маслиҳат қатъ мешавад. ватсап на муроҷиат кунед.